салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда айтодам. Бародари азиз, кор пешниҳодтон мекунем. Кор қарор дорад дар Подмосква, город Одинцово. Яъне ки кор бародари азиз караита, яъне декоративни штукатур. Касе ки ҳамин декоративни штукатура карда метавонад бародари азиз, хоҳиш мекунам фақат устодар кори дариҷа рӯзи кори 3500 рубл мешавад. Бо мебинед коротон ки мақбул шид то 4 дорам шояд битиятон бародари азиз. Яъне ки нашоти сумаш мегирен, бале бародари азиз. Битёртон нашоти сумаш переживад мекунед. Сумаш як рӯз баъд ду рӯз баъд бо нигоҳ мекунам мақбул шид, метавонад ки ҳар рӯза метавонад як рӯз баъд ду рӯз баъд хеле ки шумо хутонда удобни ҳастай ва суҳбат мекунед қатиш. Бародари азиз, рақамҳои бародарам мемонам дар болои экран. Хоҳиш мекунам WhatsApp нависен, тезтар ҷавоб мегирен барои ки занг занед. Лекин номерашро ҳам метавонед ки шумо занг бизанед. Хубтарш бихоҳед ки вовремя ответ бигирен, WhatsApp нависен бародари азиз, вовремя ответ мегирен. Яъне ки бародар уже аллакай течени ҳамин ҳафта чандин кор пешниҳоди мо кардагиай, ягон жалоб шидагӣ нестай ва уже аллакай течени чанд маротиба шидад ҳамин бародара реклама мекунем ва бародари хидмонай мешносимаш, медунемаш ва иншоаллоҳ ки дар кораш гарантия метиҳем ва ягон камбудӣ намешавад. Бародари азиз, хоҳиш мекунам бародари азиз, марҳамат занг бизанед ва нависенеш, албатта ки вовремя шумо ҷавобша мегирем. Бародари азиз, ман хотир хоҳиш мекунам видеоро поделиться мекунем, дастгирӣ мекунем, лайк пайка мезанем ва ждат кунед хеле ки мо ваъда кардем видео тез баромадед. Илтимос аз шумо хоҳиш мекунем бародари азиз ки видеоро дастгирӣ кунед ва мо боз ҳам кӯшиш мекунем ки корҳои дигара пешниҳоди шумо кунем. Уже аллакай дар пеш мо чанд намуд кор ҳаста ки мо дар ҳар ду каналҳо видеоҳоро баровардем. Бародари азиз, хоҳиш мекунам фаромӯш накунед канали дигари дам обуна шавед ва мо обязательно корро мемонем. Кадомеш ки мақбултон шид мерен дар ҳамон кораш кор мекунем. Зинда сарбаланд бошем бародари азиз, то видеои оянда. Хайр.